Шон МС, Федя Новачор, Кеш Звезда, Айтим. Ман интизор будам ки ту бармегардӣ вақте ки қар кардӣ. Ман интизор будам ки соз мешем, не ки дуртар шидӣ. Ман интизор шидам ки бо меёй, не ки омад фақат хабари туюд. ма ҷамъи ту нашидем баробари ҳечи дарди ту ҷамъи дили ма шид баробари чашми тар ови чашмои резони ма овози хандаи ту гудокои думбадуми беҷавобум кандай ту задаги ҳавода фақат хандаи тамом шикасти ту пацана даи умри ҷавон Федя ба даст ки хитай ӯ дамсозош ҳастай нарез навардор барои касе ки барои дига мастай аида пишон даста ки натова ҳарфи ҳе ки балез ва чокади даста ки бовар мекуна ӯ дана мекуна таъсир дили ӯ инсони нест ки тура дили чока ё ҷигарат ё ки дастат бистуду оли аввалай ту фикри охира кун фикр касера ки модар мешада фарзанди ту ишқи аввала қинай не ки охир нестай ба урам бе урам мегузарад тоқат ку бестай ман намехоҳам бе ту дар ин дунё будан ҷон бе ту мегзара рӯзу шаба ту ба умедам карди лек рафти аз ман ҷон рафт хандаи лаба. Якчанд рӯзӣ монда то туй та тези бад медавай дарахти сабзондаи ма ки мечашам мевата мара хоб намонда ход надод хоб овар кани хоне фикри туи ту ки оё ту хушбахт мешӣ ё не думка заёб ҳаёт кай вомада мети яханда матат қафоай сар фикр када иқа вақта рафторта гапота гуфта бади ёма ё марг имрӯз бемава бемар хушбахта роғуши дига мар кани зора ҷона партом кани вада намепартом мадака бо 100 грамм тда келин талбон хандон гӯё замоне ичи набудак да баймон каймо ҳами хемешем гуфта орзу буда ҳар нон соли дигаи рӯзоти қайд мекунӣ тавлиди фарзанама як сол бета будана будан як сол қати ғам ма бозичаи ту будам ишқ бозии ту шом барои ту овоз буду шабоз овози ту.